дар ҳавои сарди Кобул ин кӯдакон партӯбҳои пластикиро барои гарм кардани хонаҳояшон ҷамъ мекунанд. яке аз онҳо Муҳаммад аст. چی غریبی است تعلیمای پلاستیکا را جمع میکنم میبرند خانه چی سوخت نرم زمستان هوا سرد بسیار زیاد. аксари ҳамсӯҳбатҳои хабарнигори Reuters дар Кобул мегӯянд барои харидани ҳезум ва маводи сӯхт пул надоранд. خنک است که ما همین سال باور که زغال خریدن نتونستیم. صبح که نماز میخوانیم میریم همینجا یک ذره سوختگی جمع کنیم میاریم. афғонистон бо сардтарин зимистони 15 соли ахир мувоҷеҳ шудааст. моҳи январ ҳаво то 34 дараҷаи таҳти сифр сард шуд. тоҷири маҳаллӣ Ашур Алӣ бо 5 фарзандаш дар таҳхонаи бетонӣ аз сардиҳо паноҳ бурдааст. یه حالت سیکو تا صبح این اولاد آدم کتم پرده نمیشه، این اولاد که هیچ پرده نمیشه، تا صبح چیخ میزنه که مار یخ زد، دیده شد دوته شد، همه مریض شدن. علی ҳам хонаашро бо партӯбҳои пластикӣ гарм мекунад. ба қавли ин тоҷири 30 сола даромаде ки аз тиҷорат ба даст меорад барои харидани маводи ғизоӣ ва ҳезум намерасад. аз ин ҷост ки бозори ҳезуму бухории Кобул гарм нест. мардум ҳар сол 50% дар зимистон чӣ дошт мушкилот дошт. имсол беҳтар 50% дигам 100% мардум чӯби сӯхту худо надора, пайси азира надора ки беҳтар як бухорӣ бихара ё чарӣ бихара. бисёриҳо бо тамошои бозори ҳезум кифоят карда бо дасти холӣ ба хонаҳояшон бармегарданд. زمستان به زمستان‌های قبلی بسیار یخیش زیاده. مردم هم اقتصاد نداره که زغال بخره یا چوب بخره یا چری بخره. دیگه مشکلات مردم زیاده. یخی هم که امسال زیادتر از هر ساله. дар ҳамин вазъият якида созмонҳои ғайридавлатӣ фаъолият дар афғонистонро мутаваққиф карданд, зеро маъмурияти толибон кори занон дар муассисаҳои ғайридавлатиро манъ намуд. созмони милали муттаҳид аз толибон дархост кард ба кори занон мухолифат накунанд то иҷрои чандин барномаи мутаваққифшуда аз сар гирифта шавад.